салом дӯстони азиз, дар имрӯза видео ман оиди плюс ва минуси аз хона нишаста интернет магазина кор кардана бароятон мегӯям. Ҳар рӯз як хела аз рӯзатон мехезид, бор упаковка мекунед, штрих-код мезанед, коробка упаковка мекунед. ҳар рӯза рӯзатон намехоҳед, шаб не рӯз не, кай кеми хушатон боомад, коратона сар кара мегиред, соаташ нест, вақташ нест. Бо ҳамихе бардак хона всегда. Амирӯз аз соати 3 бегани упаковка кардан сар кардам, обши 12 коробка упаковка карда, штрих-код зада, полностью закрит карда, открутки скалади калонба ҳамаша тайёр кардам. Минуси калоне ки он новичкое ки нав сар мекунанд, барои ваҳо заказ намешавад, ё ки размерои нотуғра мегиранд, вазварат бисёр мешавад, бисёр аз даст метиҳанд ҳамин кора. Вақте ки манам сар карда будам, ин кор қадарам осон набуд. Ҳама коре ки то ёд мегирӣ хеле душвор менамуд ба назари одам. Аз ҳамин сабаб бисёриҳо аз баҳраш мебуранд. Бояд ҳамин коре ки як сар кардӣ, бояд ҳама ҷошо фаҳмида надакор. Вақте ки ҳама ҷош ки мефаҳмед, баъд ҳамин кор барои шумо осон менамуд. тарафи плюсшам хеле бисёр аст. Духтаро дар назди ягон кас отчет намесупуред. Кай хоҳед ҳамин коратона сар мекунед, хоҳ бевақт, хоҳ барвақт. яъне соати муайян надорад, ҳамаш дар дасти худатон аст, дар ҳаракати худатон аст. духтаро, имрӯз ҳаво хеле гам шуд, мо бачаҳо гирифтем, лаби дарё омадем. Компютером ҳам қити худам гирифтам, озои дусе ученицаҳои навам аст, қити ваҳо дарс гузашт доса будам. Компютером гирифтам, барои ман ягон ишхон мушаҳида мекунем, ё ки ягон кас намепурсад ки чӯ аз дигар ҷо рафти дарс гузашт доса ифта, ҳамаш дар дасти худам аст. бачаҳо кем хеле овозӣ кардем, свободна ҳар рӯз дар хона кӯдако ки эси мерем, оси мерем, ягон бо ҷое ки буромад, ягон корам ки буромад, ба ҳузур рафта омада бо кори худама давом дода мегирам. духтаро, агар шумо ҳам хоҳише ки интернет магазин кушодан хоҳед, духтаро, боз ҷойҳои холӣ ҳаст, боз шогирд гирифтасия, марҳамат, номнавис кунед. номере ки дар рӯи экран мебинед, ин номерои ватсаби ман аст, фақат барои занҳо.